яъне маблағгузории Бонки рушди Аврупоӣ ҳамчун барномае доранд, мувофиқи он барнома яъне мо амал мекунем ва дар он ҷо якчанд принсипҳои экологӣ ва дигар гузошта мешавад, ки барои худи ҳамон фармоишгар онҳоро мо пешниҳод менамоем. Бисёри истеҳсолкунандагон кӯшиш мекунанд, ки таҷҳизотҳои нархи арзонтар доштаро интихоб намоянд, лек вай метавонад ба муҳити зист таъсири манфии худро расонад. Якчанд методологияи ҳисобҳо аст, ки мисол як маҳсулоте ки истеҳсол мешавад бояд ки аз миқдори муайян гази карбон ихроҷ накунад, бояд аз миқдори муайян бояд ки партов зиёд надошта бошад. Яъне ин принсипҳо дар Аврупо аллакай кор мекунанд. Бизнес-среда. Ассалому алейкум, дӯстони азиз, бо шумо ман Беҳрӯз Насриддинов ва силсилаи сеюми подкасти Бизнес-среда. Меҳмонони мо соҳибкороне ҳастанд, ки омодаанд аз таҷрибаи худ ба шумо нақл кунанд. Мо ин силсиларо бо дастгирии барномаи машварат барои тиҷорати хурди Бонки Аврупои таҷдид ва рушд сабт мекунем. Имрӯз мо дар бораи шаклгирии рақамӣ тиҷорат ва тамоилҳои наве, ки метавонанд барои тиҷорати тоҷик мувофиқ бошанд, суҳбат мекунем. Тоҷикистон стратегияи рушди иқтисодии сабзро қабул кардааст, аммо на ҳама мефаҳманд, ки ин чӣ аст. Бисёриҳо иқтисодии сабзро танҳо бо нерӯи барқи обӣ алоқаманд медонанд, аммо дар асл ин чӣ аст? Чаро гузаронидани аудити энергетикӣ дар истеҳсолот муҳим аст ва ин ба иқтисодиёти сабз чӣ иртиботе дорад? Имрӯз мо ҳамаи инро бо ҷонишини директори ширкати Система Автоматика Мансур Қудусов муҳокима мекунем. Ассалому алейкум, Мансур, хуш омадед. Салому алейкум, ташаккури зиёд. Дар оғози подкасти имрӯза, Мансур, мегуфтед моҳияти иқтисодии сабзро ба ман шахсан шунавандагон сода фаҳмода медодед. Чӣ аст он? Албатта мафҳуми иқтисодиёти сабз ин нисбатан мафҳуми нав мебошад ва айнан иқтисодиёти сабз инсониятро водор менамояд, ки яъне фаъолияти манфии иқтисодии худро ба муҳити зист кам намоянд. Чуноне ки мо таърихро нигоҳ кунем, аз асрҳои гузашта ҳангоме ки газу нафт ихтироъ шуд, яъне якбора тараққиёти иқтисодиёт боло рафт. Ин аз як ҷиҳат хуб аст, чунки яъне дараҷаи аҳолии ин зиёд мешавад, яъне принсипҳои зиндагикунӣ ҳам дигар мешавад, аммо аз ҷиҳати дигар бояд ки мо назар афканем ба таъсири инсоният ба муҳити зист. Зиёд кандани ҳамаи сарватҳои табиӣ яъне ба он оварда мерасонад, ки аллакай мушоҳида карда шуда истодааст, ки иқлим дигар шуда истодааст. Яъне мо ба наслҳои оянда як табиате ки аллакай хароб шуда истодааст, онро мерос гузошта истодаем. Яъне мафҳуми асосии иқтисодиёти сабз инро мефаҳмонад, ки мо бояд ҳарчи бештар ба муҳити зист аҳамияти калон диҳем, барои нигоҳдории муҳити зист, беҳтар кардани он, то ин ки як муҳити беҳтару хубтар ба наслҳои оянда гузошта шавад. Чаро имрӯз барои Тоҷикистон рушди иқтисоди сабз ин қадар муҳим аст? Албатта Тоҷикистон ҳам ин яке аз давлатҳои ҷудонопазири дунё мебошад, ки бо баробари рушд карданаш иқтисодиёти он ҳам рушд карда истодааст, истеҳсолот зиёд шуда истодааст ва айнан ҳам аз ҷиҳати худи халқ, ҳам аз ҷиҳати созмонҳои давлатӣ яъне водор карда мешавад, ки тамоми давлатҳои рушд карда истода ё ин ки рушд карда шуда бояд ки рӯ ба иқтисоди сабз нигоҳ кунанд. Яъне чӣ хеле ки аллакай фаҳмондам, ҳатман бояд ки ҳангоми истеҳсолот беҳбудии муҳити зистро, яъне халал зарар нарасидан ба муҳити зистро бояд ки онҳо дида бароянд. Ташаккури зиёд ба шумо, Мансур. Соҳибкории хурди миёна аз гузариш ба иқтисоди сабз дар Тоҷикистон чӣ имтиёз ва бартариятҳои мушаххас ба даст оварда метавонанд? Албатта чуноне ки маълум аст, стратегияи нави рушди иқтисодиёти сабз барои солҳои 2023-2027 аз тарафи вазорати рушди иқтисод ва савдо аллакай ба ҳукумат пешниҳод карда шуда ва аллакай он амалӣ карда шуда истодааст ва аз якчанд марҳилаҳо он иборат аст. Албатта дар он ҷо марҳила ба марҳила барои якчанд имтиёзҳо додан ба соҳаҳои хурду миёна, яъне истеҳсолоти хурду миёна якчанд имтиёзҳо пешниҳод карда шудааст. Дар марҳилаи аввал бошад аз соли 2023 то соли 2028 ин танҳо равонакунӣ яъне ба зиёд кардани маърифати экологӣ мебошад. Бисёртар корҳои фаҳмондадиҳӣ дида мешавад аз як ҷиҳат. Аз тарафи дигар бошад ғайр аз ин яъне таҳкурсӣ гузошта мешавад. Таҳкурсиҳо барои марҳилаҳои оянда, барои яъне ба принсипҳои иқтисодиёти сабз кор кардани чунин ширкатҳо
якчанд ҳам аз ҷиҳати қонунгузорӣ, ҳам аз ҷиҳати маблағгузорӣ якчанд марҳилаҳои нав дида истоданд. Дар айни ҳол мо дар ин ҳолат қадамҳои аввалро мебинем. Ба чунин мисол оварда метавонем ки аллакай мувофиқи стратегияи нави энергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ки то соли 2030 бояд ки 10% энергия бояд ки аз ҳисоби энергоҳои барқӣ, офтобию бодӣ бояд ки сохта ба истифода дода шавад. Дигаре ин коҳиш додани яъне партовҳо, марҳалаи дигар ин кам кардани гази карбон ва дуруст истифода бурдани обҳои табиӣ мебошад. Яъне вобаста аз ҳаминҳо, яъне қадам па қадам марҳилаҳо гузошта шудааст. Мисол агар мо ба соҳибкорони хурду миёна гӯем ки шумо то ҳол чӣ имтиёз гирифтед, албатта онҳо инро дарк накарданд, барое ки ин марҳилаҳои аввал ҳаст ва ин замимамонӣ аст аз як ҷиҳат. Аз ҷиҳати дигар шарикони рушд ҳастанд, ба мисоли Бонки рушди Аврупо, Бонки рушди ҷаҳонӣ ё дигар шарикони рушд ҳастанд ки аҳамияти калон дода истоданд барои истеҳсолоте ки барои рушди устувор, яъне кор карда истодану мувофиқи принсипҳои иқтисодиёти сабз кор мекунанд. Онҳо метавонанд кредитҳои имтиёзнок гиранд, онҳо метавонанд баъзе грантҳоро гиранд барои яъне ба роҳ мондани чунин таҷҳизотҳое ки ба рушди устувор яъне ҷавобгӯ мебошад. Шумо ки дар соҳаи аудити энергетика кор мекунед, чӣ тавр шумо соҳибкоронро ба масъулиятнокии экологӣ ташвиқ мекунед? Умуман ҳар боре ки мо ба ширкатҳо барои аудит ҳузур мешавем, яъне мо кори аввале ки мо иҷро менамоем, тамоми таҷҳизотҳое ки онҳо истифода мебаранд, тамоми механизму принсипҳо барои истеҳсолот онҳо истифода мебаранд, онро аз назар мегузаронем. Ҳангоми аз назаргузаронӣ дар он ҷо ҷойҳое ки хело сарфияти энергия зиёд доранд, онро албатта мо баҳогузорӣ мекунем ва ба ҳамон ширкате ки мо ба он ҷо энергоаудит рафтаем, ба онҳо муайян мекунем ки ин таҷҳизоти шумо якумаш аз ҷиҳати энергетикӣ масрафаш калон аст, дуюмаш аз ҷиҳати экологӣ, яъне зарари зиёд дорад ба муҳити зист, ва онҳоро мефаҳмонем. Албатта баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки таҷҳизотҳое ҳастанд ки ҳам аз ҷиҳати экологӣ онҳо зарари калон доранд, ҳам аз ҷиҳати энергетикӣ, яъне сарфаи калон доранд ва ба буҷаи ҳамон худи ширкатҳо яъне зарари калон ки мерасонанд. Дар он ҳолат мо аллакай он таҷҳизотҳое ки аз ҷиҳати экологӣ хуб ҳастанд, аз ҷиҳати энергетикӣ яъне беҳтар ҳастанд, онҳоро пешниҳод менамоем ба ҳамон ширкатҳо. Мутаассифона ин як принсипи, яъне як феъли тамоми давлатҳои рӯ ба тараққиёт аст ки дар мадди аввал ҳама иқтисодиётро мемонад. яъне он чизе ки аз ҷиҳати пулӣ ба онҳо сарфаҷӯӣ медиҳад, ҳамонро яъне интихоб мекунанд. Танҳо фармоишгар аз ҷиҳати иқтисодӣ фикр накунад, яъне мо одатан дар бисёри ҳолатҳо ҳангоми аудити энергетикӣ истифода мебарем, яъне маблағгузории Бонки рушди Аврупоӣ ҳамчун барномае доранд. Барномаи дастгирии тиҷорати хурд, мувофиқи он барнома яъне мо амал мекунем ва дар он ҷо якчанд принсипҳои экологӣ ва дигар гузошта мешавад ки барои худи ҳамон фармоишгар онҳоро мо пешниҳод менамоем, яъне истифода бурдани энергияи сабз, истифода бурдани панелҳои офтобӣ, обгармкунакҳои офтобӣ, гузаштан ба гармидиҳӣ, системаҳои гармидиҳӣ ки аз ҷиҳати экологӣ онҳо тоза мебошанд, яъне ба рушди устувор, ба принсипҳои рушди устувор онҳо ҷавобгӯ мебошанд, инҳоро пешниҳод менамоем ва он имтиёзҳое ки онҳо гирифта метавонанд, ҳамаи онҳоро мефаҳмонем. Яъне ҳар паҳлӯи мусбиву манфии онро шумо мефаҳмонед. ҳам паҳлӯи мусбӣ, ҳам паҳлӯи манфӣ яъне фаҳмонда мешавад. Ногуфта намонад ки ҳар таҷҳизоте ки аз рӯи принсипҳои яъне иқтисоди сабз яъне ҷавобгӯ мебошанд, он таҷҳизотҳо одатан нархҳои гаронтар доранд. яъне ҳар як фармоишгар бояд ки нархи зиёдтаре диҳад ки барои ҳамон таҷҳизотро ворид намояд. Аммо аз ҷиҳати иқтисодӣ онҳо бояд ин чизҳоро хуб ҳисоб кунанд ва дар баъзе ҳолатҳо айнан қонунгузорию мисол як тартибгузорӣ онҳоро водор менамояд ки ба чунин системаҳои нав гузаранд ва чунин тартибгузорӣ қонунгузориҳо мувофиқи стратегияе ки нав ё ки нисбатан нав аст қабул шудааст, яъне ин принсипҳо нав ба роҳ монда шуда истодаанд, яъне дар оянда на танҳо аз ҷиҳати иқтисодӣ, ҳатто аз ҷиҳати мисол сиёсати давлатдорӣ низ инҳо яъне як ба танзим гузошта мешаванд. яъне дар бисёри ҳолатҳо ба чунин мушоҳида мерасад ки ҳангоми фаъолияти истеҳсолӣ бисёри
истеҳсол кунандагон кӯшиш мекунанд ки таҷҳизотҳои нархи арзонтар доштаро интихоб намоянд, лек вай метавонад ба муҳити зист таъсири манфии худро расонад. Аз ҳамин ҷиҳат зиёд кардани маърифати экологӣ на танҳо аз ҷиҳати ширкати мо бояд бошад, чун инчунин аз мувофиқи мисол телевизионҳои давлатӣ, мувофиқи қонунгузориҳои давлатӣ, инҳо ҳамаашон бояд ки дида баромада шаванд. Қонунгузориҳо аллакай баромада истоданд, яъне аллакай стратегияи рушди иқтисоди сабз аллакай қабул шудааст ва мо боварӣ дорем ки марҳила ба марҳила ин яъне пешниҳод карда мешавад ва барои аллакай фаъолият ҷорӣ карда мешавад ки ҳар як истеҳсолгарро водор менамояд ки аллакай ба ҳамин чунин система рӯ биёранду мувофиқи чунин принсипҳо аллакай кору фаъолият кунанд. раҳмати калон ба шумо. раванди аудити энергетикӣ чӣ гуна кор мекунад? умуман агар ширкатҳои роҳбарони тиҷорат ба стандартҳои экологӣ мувофиқ накунанду, шумо инро ба онҳо чӣ гуна мефаҳмонед? умуман агар ҳамин ҳолате ки мо ҳозир бо гуфта истодем ки боз баргаштем ба ҳамин саволу фарз кардем дида истодаед ҳамин ҳолатро, лек мо бояд бартараф кунем ки зарар ба муҳити зист нарасад. умуман албатта аз тарафи мо ин суханрониҳо ҳатман карда мешавад. Барои соҳибкор, барои истеҳсолгар яке аз омилҳои асосие ки интихоб мешавад ин омили иқтисодӣ аст. Яъне ҳар як соҳибкор аввал ҳисоб мекунад ки барои чунин гузаштан чӣ қадар фоидаовар аст ё ин ки нест. барои он имтиёзҳое ки ҳаст онҳоро мефаҳмонем. Бисёр мушкил аст ба соҳибкоре ки як умр аз давраи иттиҳоди шӯравӣ кор карда омада он қадар принсипи экологиро танзими онро риоя намекунад. Бисёр мушкил аст ба он фаҳмондан ки ту бояд як таҷҳизоти гаронтар монӣ барое ки ба муҳити зист зарари худро камтар расонӣ. Бисёр мушкил аст. Барои ҳамин ҳатман бояд ки имтиёзҳо бошанд, бояд як қонунгузориҳои манъкунандае бошанд ки ба онҳо иҷозат надиҳанд. Албатта ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин аз як ҷиҳат кумитаи ҳифзи муҳити зист, аз ҷиҳати дигар мисол вазорати иқтисод ва рушди ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати энергетикаи Тоҷикистон, яъне ҳамаи онҳо якчанд механизмҳои танзимкунанда доранд, аммо ба фикри ман ҳоло ин басанда нест. Яъне танҳо бо танзим кардан не, бо роҳи яъне зиёд кардани якчанд имтиёзҳо бояд ки ин чизҳо ба роҳ монда шавад. Айнан ҳангоми хондани стратегияи иқтисоди сабз ҳамин чизро дар назар гирифта мешавад, аммо ин аз соли 2023 то соли 2037 пешниҳод карда шудааст ва аз 5 марҳила иборат мебошад ва дар он ҷо аллакай дар соли 2030-35 аллакай водор кардани чунин ширкатҳо барои кор кардан бо принсипҳои иқтисоди сабз аз соли 2030 он тараф аллакай дида мешавад. Яъне қонунгузорӣ манъ мекунад ки ҳамин намуди таҷҳизотҳо истифода бурда нашавад ё ин ки якчанд методологияи ҳисобҳо аст ки мисол як маҳсулоте ки истеҳсол мешавад бояд ки аз миқдори муайян гази карбон ихроҷ накунад, бояд аз миқдори муайян бояд ки партов зиёд надошта бошад. Яъне ин принсипҳо дар Аврупо аллакай кор мекунанд, аммо ҷумҳурии Тоҷикистон давлати рӯ ба тараққиёт аст. Мо агар ҳама ин принсипҳоро якбора ба истеҳсолот агар водор намоем, аз сабабе ки якчанд проблемаҳои дигаре ки доранд, ин боз як проблемаи дигар мешавад. Барои ҳамин якбора ба гузариш ба чунин иқтисоди сабз мушкилтар аст барои мо. Яъне оҳиста оҳиста ин марҳилаҳо дида мешаванд ва айнан ҳамин худи ҳамин стратегия ҳаминро ба назар гирифта, яъне то соли 2037 ба 5 марҳила ҷудо кардааст ҳамин чизро. Яъне то соли 2028 ин фаҳмондагиҳо зиёд мешавад. Аммо новобаста аз ин барои зиёд кардани читавре ки аллакай қайд кардем, барои зиёд кардани истеҳсолоти барқ аз ҳисоби энергияи сабз, худи Тоҷикистон ҳам аз ҷиҳати дигар гирем зиёда аз 90% аз ҳисоби нерӯҳои барқи обӣ аст. Яъне инам ба энергияи сабз аст, инам манбаъҳои барқароршавандаи энергия аст. Танҳо ширкатҳои ҷаҳонӣ як ҳудуди формалӣ мондаанд ки мисол то системаи нерӯҳои барқи 30 киловатт аз он зиёд аллакай ин нерӯи барқ ҳамчун манбаи барқароршаванда ҳисоб карда намешавад, аммо дар умум инҳо ҳамаш манбаъҳои барқароршавандаи энергия ҳастанд. Яъне ин энергияи сабз аст, энергияи тоза аст ва новобаста аз ин аллакай бо фармоиши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ки то 2030 мо бояд ки яъне 10% энергетикаи Тоҷикистон ин мешавад, яъне 10% ин айни ҳол агар ки 5500 мегаватт бошад, то соли 2030 бояд 10000 мегаватт шавад. Аз он 10% 1000 мегаватт танҳо аз ҳисоби нерӯҳои офтобию бодӣ
باید که استحصال کرده شود. ما از در همین زمینه یک چند کارها برده شده است. اینچنین شرکت ما هم از این اقدام قفا نمونده است. ما با دستگیری به واسطه وزارت انرژتیک و ذخیره آبی جمهوری تاجیکستان و شریکان رشد یک جای علاقه زونهایی که در آنجا سیستم یعنی نیروگاه‌های آفتابی و بادی گذاشته می شود تحقیقات بردیم و آن را علاقه به حکومت و به دیگر اینوستران پیشنهاد نمودیم. در اساس این تحقیقات اساسناکنی تکنیکی اقتصادی یک چند نیروگاه‌های برقی آفتابی و نیروگاه‌های برقی بادی اساساً در ولایت سوخت دیده شده است. برای چی در ولایت سوخت؟ چون که در ولایت سوخت در آنجا استفاده برای الکتروانرژی خیلی کلان میباشد، اما در آنجا همگی یک نیروگاه برقی آبی خیرخوام کار میکند و دیگر قسم الکتروانرژی از جنوب به آنجا انتقال داده می شود. یعنی برای کم کردن مقدار انتقال، برای زیاد کردن استحصالات الکتروانرژی در ولایت سوخت اساساً لایه‌ها در آنجا دیده شده استودند و اینچنین در قسم جنوبی هم بعضی لایه‌های هست که برای در آینده یعنی ساخته شدن علاقه پیشنهاد شده استودند. صاحبکاران برای مشورت اکولوژی به شما زود مراجعت میکنند؟ اونقدر زیاد مراجعت نمیکنند، چطوری که ما گفتیم نه همه میخواهد، یعنی این با گزارش این نرخ گران دارد. سبب دومی اون میباشد که سبب دومی زود با ما رو نآوردن اون است که حالا قانونگذاری در یک چهارچوبه‌ای که آنها را وادار میکند در آنجا ندرآورده است. که سببش رو گفتیم که ما یک بار گذشته نمیتونیم به این چیز، اما اگر نگاه کنیم نسبت 5 سال گذشته و حاضر علاقه سال زیاد شده است. یعنی روند با زیادشوی، یعنی رو با زیادشوی است و سال این زیاد شده است و این چنین اگر همین خیلی پرینسیپ‌های یعنی استراتژی انرژی سبز جوری شدن گیرد با همون پرینسیپ، یعنی رو با چونین علاقه اودیت های اکولوژی زیادتر می شود حتما. از جهت دیگر باشد بعضی مثال شرکت ما عادتا پیشنهاد میکند تجهیزات های برقی آفتابی، هم برقی هم آبی گرم، تجهیزات های گرم کنی که از جهت یعنی ثمرانگی خیلی زیاد دارند. تجهیزات گرم کنی مثال تیپاوی ناسوس میگن، ناسوس های گرمیدهی اگر اون رو ترجمه کنیم چون این تجهیزات رو پیشنهاد میکنیم. حتما رفتی استحصالات رو دیده تجهیزات هایی که علاقه خودشون رو از جهت ثمرانگی انرژتیکی نشان دادن اونها رو پیشنهاد میکنیم. نرخ اینها هم علاقه ارزان شده است برای که استحصالات هم زیاد است. تمام جهان علاقه رو به چنین تجهیزات گذاشته است. البته نرخ اون ارزان میشد و از جهت اقتصادی برای صاحبکاران نیز این موافق است، فایده آور است. ما از برای همین بسیار علاقه اهمیت جدی داده است. مثلا اگر ما پنل های آفتابی رو دور نرویم، اگر 4 سال پیش اگر به نظر گیریم 1 کیلووات اون رو یعنی نسبت 1 کیلووات اون رو ما $1000 آمریکایی حساب میکردیم، حالا باشد 380 $400 آمریکایی حساب میکنیم. در مدت 4 سال اونقدر مدت زیاد نگذشته است، اما نرخ تجهیزات خیلی کم است برای اینکه استحصالات یک بار بازار از چنین تجهیزات زیاد شد، تکنولوژی اختراعات تکنولوژی نو شد، کوفیشنت کاری فایده‌ناکی پنل ها زیاد شد. همه این عامل ها یعنی وادار ساختن که نرخ چنین تجهیزات کم شود. نرخ چنین تجهیزات از جهت اقتصادی اگر فایده آور باشد، مایل صاحبکاران با رو آوردن با چنین تجهیزات یک بار زیاد می شود. بله. چگونه تکنولوژی و اینواسیون میتونند رشد تجارت از جهت اکولوژی استوار در تاجیکستان پیش برد؟ اون چیزی که در دایره پیشنهاد شرکت ما است، در مرحله اول ما سیستم برقی آفتابی رو، سیستم آبگرم‌کنی آفتابی پیشنهاد می‌نماییم، اما این یک حدود شده نمی‌تواند. برای اقتصادیات سبز یک چند مرحله است. این یعنی یکم حالت درست به کار ماندن پرتوها، یعنی باید همون پرتوهای همون شرکت‌هایی که استحصال دارند اونها باید که درست برای مونده شوند، جدا کرده شوند، با یک نقطه معین باید روانه کرده شوند. اون محصولاتی که مثلا در دولت‌های خارجی حتما برای یوتیلیزاسیون علاقه پیشکی مبلغ ستونده می شود و اون محصولاتی که علاقه یعنی با استحصال داده می شود در اونجا پول یوتیلیزاسیون اون شنونده می شود و اونها باید اثبات کنند که اون محصولاتی که اونها علاقه استحصال میکنند با پرینسیپ‌های رشد استوار جوابگو است. یعنی برای این علاقه بینید گزارش از قوطی‌های پلاستیکی علاقه با کاغذی گزارش شده است، یعنی کوشش میکنند که علاقه قوطی‌های پلاستیکی استفاده نشود، کوشش میکنند که اون محصولاتی که
истеҳсол мешавад дорои сертификатҳои экологӣ бошад. Яъне он кадом вақт дорои сертификати экологӣ мешавад, аудити беруна мешавад ва тамоми механизмҳое ки онҳо истифода мебаранд, таҷҳизотҳое ки истифода мебаранд аз назар гузаронида мешаванд ки бояд ба қонунгузории ҳамон ҷумҳурӣ ба яъне принсипҳои рушди устувор онҳо ҷавобгӯ бошанд. Ҳар як таҷҳизоте ки дорои чунин сертификатҳо нест, аллакай худи аҳолӣ кӯшиш намекунад онро харидорӣ кунад. Яъне барои мо ҳам ғайр аз яъне назорати давлатӣ бояд назорати худи аҳолӣ низ бошад. Мардум ҳам низ бетараф набошанд. Бояд бетараф набошанд. Ҳар он чизе ки харидорӣ мекунанд, яъне он чизе ки аввал мебинанд, он бояд нархи арзони он набошад. Яъне бояд ҳамаҷиҳата фикр кунанд ки ҳама вақт он гарон ҳам бошад, аммо фоидаи он ба муҳити зист, ба муҳити атроф, ба наслҳои оянда ҳаст. Яъне ҳатман дар ҳоли аввал барое ки мо мисол як чизро истеҳсол кунем, мо метавонем ки ангиш истифода барем, мо метавонем ки мисол газ истифода барем, метавонем барқ истифода барем, мо метавонем умуман таҷҳизотҳое ки боз самаронокӣ зиёдтар дорем онро истифода барем. Ҳамин хеле нархҳои он гарон шудан мегирад. Чӣ қадар азияти экологӣ он тоза аст, нархи он ҳам гарон мешавад, аммо ҳар як харидорам бояд инро дарк кунад ки он маҳсулоте ки он дорад аз ҷиҳати экологӣ тоза аст ва ҳуҷҷати тасдиқкунанда он сертификати он мебошад ки ҳатман кадом ширкате ки онро дорад онро бетаблиғ намемонад. Дар ҳама ҷо гуфта мегӯяд ки ман чунин сертификат дорам. Айнан мақсади мо ҳам ҳамин аст ки аллакай сертификатҳои экологӣ барои маҳсулотҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам зиёд шавад. Яъне мо якчанд намуди сертификатҳои сифату мисол аз рӯи гостҳо кор мекунем ҳастанд, аммо сертификатҳои экологӣ хело кам ба назар дида мешавад. Яъне айнан ҳамин ҷорӣ кардани сертификатҳои экологӣ ки танзимкунандаи онҳо на танҳо давлат, худи харидор ҳам шуда метавонад. Яъне харидор новобаста аз он ки вай 10% ё 5% қиматтар аст, ҳамон маҳсулотро интихоб мекунад барои он ки як заминаи хуб барои рушди устувор мегузорад. ташаккури зиёд Мансур ба шумо. ва саволи навбатӣ ба шумо доштам, кадом мисолҳои таҷрибаҳои мувофиқи тиҷорати сабзро аз кишварҳои дигар овардан мумкин аст ва чӣ гуна онҳоро ба шароити Тоҷикистон мутобиқ намуд? Мо ҳангоми гузаштани тренингҳо дар хориҷа вақте ки меравед дар ҳаяҷон мемонед чӣ тавре ки аллакай аз ҳамин ҷамъоварии партовҳо, яъне дар хонадон аллакай мисол ман соли гузашта дар Белгия будам, дар он ҷо як қутӣ нест, якчанд қутӣ доранд. Яъне онҳо бояд ки партовҳоро ба се намуд ҷудо кунанд. Яъне ки пластик алоҳида мемонанд, коғазу дигар чизҳо алоҳида мемонанду маҳсулотҳои хӯрока умуман алоҳида бояд гузошта шавад. Яъне баъзе ҷоҳо дуто доранд, маҳсулоти хӯрокаро алоҳида мегиранду пластика коғазро дар дигараш мегиранд. Яъне вобаста аз ҳамон қонунгузории давлат аст. Дар он ҷо мисол се то қутиҳо буд. Аллакай ҳар як ҳамон пакетҳое ки онҳо доштанд, онҳо QR-коди худро доштанд ки ба ҳамон истифодабаранда ҳамон пакет дода мешавад. Яъне ҳангоми ҷамъоварии он партовҳо аллакай медонанд ки ин аз куҷо омада истодааст ва кадом хонавода аст. Дар он ҷо нархи албатта ҷамъоварии партов гарон аст, барои ки дар он ҳар як марҳила ҳисоб карда мешавад ва аз ҳисоби истифодабаранда он гирифта мешавад. Аммо новобаста аз ин, одаме ки агар хоҳиш дошта бошад ки партовро ҷудо накунаду ҳамаашро дар як қутӣ монад, вай 5 маротиба зиёдтар медиҳад аз одаме ки вай ба се гурӯҳ тақсим мекунад партовро. Яъне агар шумо пул дошта бошед, шумо мегӯед ки ман як қутӣ мекунам, яки пулаша месупорам, шумо 5 маротиба зиёдтар месупоред. Дар ин ҳолат аллакай ширкатҳое ки онро аллакай коркард мекунанд, барои онҳо мушкилтар ки мешавад, пули онро дар болои иловатан мемонанд. Ба ин марҳилаҳо гузаштан, яъне дар ҳоли ҳозир ба фикри ман хело мушкилтар аст, барое ки мо якчанд инфраструктураро бояд ки иваз кунем. Аммо барномаҳо аллакай сар шурӯъ карданд. Яъне мувофиқи ҳамин стратегияи рушди иқтисоди сабзам бояд ки то соли 2037 партовҳо бояд ки аллакай бекор карда шаванд, яъне пурра партовҳо дар як ҷо бе ҷудо кардан бояд гузошта нашаванд ва кӯшиш карда шавад ки марҳила ба марҳилаҳо ҷудо шавад ва барои дуюмбора истифода бурдани онҳо, яъне ширкатҳои дигар алоҳида кушода шавад. Яъне якум он чизе ки мо оварда метавонем ин, яъне дуруст истифода бурдани ҳамон партовҳо ва дуюмбора коркар кардани онҳо мебошад. Ин аз ҳисоби партовҳо мебошад. Марҳилаи дуюм ин истифодабарии об аст. Яъне агар мо метавонем ки 1 гектар заминро
бо 10 кубам об диҳем барои як маҳсулот гирифтан, мо метавонем бо ҳисоби истифодаи механизмҳои қатрагие ки истифода мебаранд, аз ҳисоби он қариб 20 маротиба, яъне сарфа кардани обро кам кунем барои мисол соҳаи кишоварзӣ. یعنی علاقه اوستا باید که اگر بسیار شنوندگان هم میدونن شما میدونید که مثلا مکانیزم قطرگی است که در زیر هر یک نهال با قبرها برده می شود و آب با چقدری که لازم است وقتی که لازم است همون وقت داده می شود. زیاد صرف کردن نمی شود. یعنی زیاد صرف کردن نمی شود. این یک چند قسمت های مثبت خود رو دارد. البته نرخ اون گرانتر هم باشد، یعنی یک مبلغ گذاری اولین درجه هم که باشد در آینده فایده خیلی فایده کلان دارد. یعنی اقتصاد سبز به خوبیش در اون است که ما نه تنها فکر خودمون رو میکنیم، فکر دیگر دولت رو و فکر کلی زمین رو و اینچنین فکر نسل آینده رو میکنیم. یعنی همین مکانیزم های صرف کننده رو که صرفه کم دارن اونها رو استفاده نبریم، همین خیلی میشود که دولت های پایان‌آب اونها از آب کم میمونن. یعنی در اونجا پرابلم ها میشود. از حاضر این پیدا شده است. مثلا ترکمنستان این یعنی یکی از دولت های پایان‌آبی منطقه ما حساب میشود. اونها در هر یک واخوری البته گفته میمونند که حسابی که شما صرفه‌کارانه آب رو استفاده نمیبرید تو ما نمیرسد. از یک جهت گپ‌های اونها هم درست است، اما برای چنین رفت کار کردن باید که وقت لازم است، یک کارکنی عمومی لازم است که هر یک دولت‌هایی که هستند اونها باید که وادار باشند که چنین مکانیزم رو استفاده برند. یعنی این آب سومش انرژتیکا، اگر گویم اصلا به سه مرحله جدا میشد. این پرتو آب انرژتیکا هم این یکی از اخراج کننده های گاز کربن است، این هم یکی از ضرر رساننده عامل های ضرر رسان است. مثال در دولت ما البته انرژی سبز هم باشد، در قزاقستان، در ازبکستان، در ترکمنستان اونها بسیارتر انگشت و گاز استفاده می‌برند برای استحصال کردن الکتروانرژتیکا. یعنی ویرانشوی محیط نه تنها با اونها با ما نیز تاثیر می‌رساند. برای همین یعنی تمام منطقه علاقه کوشش کرده است که تجهیزات‌های از جهت انرژی سبز موافق باید که گذاشته شود. یعنی این استفاده مثل پانل‌های آفتابی، سیستم برقی، بودی یا اینکه بیوگاز ها، یعنی اینها هم علاقه آورده می شود. چون که علاقه قید کردم اینها علاقه از جهت اقتصادی نیست فایده آور شده است. همه این مرحله البته این در دایره دانش من است، اما برای گزارش به اقتصاد سبز این عالمان بهت زیاد کار میکنند و اونها بسیارتر خوبتر البته به نظر میگیرند و از نقطه نظر من هر یک چیزی که هست اساساً به سه مرحله باید جدا کرده شود و اون چیزی که علاقه مرحله به مرحله گزارش می شود اون باید که گذشته شود. اما نگفته نماند که همه این از خواهش خود مردم است، از خواهش خود خلق است. یعنی اول باید که معرفت اکولوژی برداشته شود، یعنی از جدا کردن پرتو، از ثمراناب استفاده بردن انرژی، از همون هر هنگام ساختمان استفاده بردن همون مکانیزم هایی که مثل گرمی محافظتی خوب دارن. یعنی همه این علاقه از معرفت اکولوژی است، از خواهش خود مردم است. هر یک شخص از خانه باید که با این پرینسیپ علاقه رو بیارد و فایده اون رو علاقه باید که داند. این مهم است که امروز ما با مردم فهمونیم که این چی است. بسیار مهم است. این باید که از همون باغچه ها باید که گفته شود که موهیت مثل پرتوفتن یک همون قطعه پلاستیکی چقدر ضرر میرساند برای طبیعت. مثل یعنی وقتی برآمدن خاموش نکردن برق چی ضرر میتواند رساند. یعنی برق هم این چیزی اونقدر زیاد نیست که بسیار باشد. بستنی آب مثلا بستنی آب یا اینکه یعنی ما از اینجا زیاد استفاده میبریم، در پایان‌تر کسی هست که از اون محروم میشود. یعنی باید که هر یک آدم فکری پایان‌تر رو کرده است که من در شهر زندگی میکنم، من دارو هست، من از این چیز غنی هستم، اما فکرهای دیگر رو میکند که یعنی باید نترسیم که از اون دهاتایی که برق ندارن اول اونها رو نشون دهیم. باید نشون دهیم با کودک اساسا که تو در اینجا برق رو خاموش نمیکنی، در فلان دهات مثلا برق آبوزی میکنی، یک ساعت از همون خونه نمیبری، اما در دهات آدمو به آب میمونن، به برق میمونن. همین چیزا رو باید از کودکی علاقه اونها درک کنند. یعنی تنها عامل اقتصادی نه، عامل یعنی فکرانی و همه این چیزا باید که در تفکر انسانیت باید باشه. تشکر زیاد میگم به شما. کدام اصول‌های اینواتسیونی، مبلغ‌گذاری و سرمایه‌گذاری میتواند برای کارخانه‌های خرد و میانه که میخواهند تجربه‌های از جهت اکولوژی استوار تطبیق کنند دسترس اند؟ عادتاً
яъне якум механизме ки мо худамон аллакай 3 сол ин ҷониб истифода мебарем, ин яъне дастгирии ширкатҳои хурд аз ҷиҳати бонки рушди Осиё мебошад. Яъне ҳангоми гузарондани аудити энергетикӣ якчанд критериёе дорад, мисол худи бонки рушди Осиё, агар ширкат ба ҳамон критериё ҷавобгӯ бошад, яъне аз 50 то 75% пули энергоаудитро худи банк, яъне ҳамон барнома маблағгузорӣ мекунад. Ин яке аз ин механизм аст. Ғайр аз ин барномаҳои USAID ки дигар шарикони рушд ҳастанд, ки албатта ба онҳо фикр мекунанд чӣ тавр механизмҳои ҷорӣ кунанд ки барои худи ҳамин соҳибкорон дуруст бошад. Якчанд механизмҳо аст. ин механизмҳоро метавонанд ки тавассути интернет бинанд, вобаста аз барномаҳо онҳо метавонанд ки дигаргун шаванд. Мисол мо дар ҳамин давоми 10-15 соле ки бо энергияи сабз кор мекунем, ҳатман 3 сол 4 сол яъне барномаҳои нав пайдо мешаванд, ки яъне якчанд имтиёзҳои зиёд метиҳанд барои истифода бурдани чунин энергияҳо. Яъне имтиёзҳои аввал ин бояд ки барномаҳое ки шарикони рушд доранд онро аз назар гузаронанд. Барномаҳои давлатӣ аст, мисол барномаҳои давлатӣ ҳаст ки мисол мувофиқи кумитаҳои дахлдор мардум дида метавонад, онҳоро метавонанд истифода баранд. Яъне ин имтиёзҳо вобаста аз барномаҳо солҳои гуногун метавонанд ки дигар шудан гиранд ва барои ҳамин ҳар соҳибкоре ки хоҳиш дорад ки чунин имтиёзҳоро ба даст орад, бояд ки ҳатман ҳамон вебсайтҳои шарикони рушдро ва дигар гӯем ки ахбороте ки мешавад онҳоро пайгирӣ карда истанд. Чунки як барномае нест ки муддати 100 сол давом кунад. Он барномаҳо вобаста аз талаботи мардум дигар мешаванд, талаботҳояшон дигар мешавад. Барои ҳамин ахборотҳо ҳатман инҳоро гуфта меистанд. Яке аз онҳоро ман мисол овардам, ин барномаи дастгирии соҳибкорони хурд аз ҷониби бонки рушди Осиё мебошад. Мансур, мегуфтед мушкилот ва монеъҳои асосии корхонаҳои хурду миёна дар Тоҷикистон дар ҷараёни гузориш ба иқтисодии сабз кадомҳоянд ва чӣ гуна онҳоро метавонем бартараф кард имрӯз? Мушкили асосӣ ман фикр мекунам ки мушкили иқтисодӣ аст. Чунки барои гузариш ба чунин таҷҳизотҳо мо фоидаи онро баъди якчанд сол мебинем. Яъне ҳатто ҳангоми насб кардани панелҳои офтобӣ, яъне пули он баъди 5-6 сол яъне баргардонида мешавад, аммо муҳлати истифодабарии он 25 сол аст. Ин як мисол. Ва дар ин 5 сол чанд қадар боз муҳити зист тоза мешавад? Аз як ҷиҳат муҳити зист тоза мешавад, аз ҷиҳати дигар яъне баъди 5 сол яъне вай фоида мегирад. Яъне ҳамин ҳолати иқтисодии корхонаҳои истеҳсолӣ ба ин водор месозад ки онҳо таҷҳизотҳои сифати пасттарро истифода баранд ва гузариш намекунанд. Яъне инро чӣ хел бартараф карда метавонем? Бояд ки ягон кредитҳои имтиёзнок дода шавад. Барномаҳои имтиёзкунанда бояд зиёдтар бошанд. Онҳо ҳам якбора бояд дода нашаванд. Албатта маблағгузориҳо бояд ҳисоб карда шаванд ки ҳангоми гузариш ба кадом яъне душвориҳо он дучор мешавад. Ҳамон худи ширкатҳо маблағгузории онҳо аз як ҷиҳат агар ба чунин технология гузаранд, истеҳсолотро бояд онҳо кам кунанд. Яъне барои ҳамон марҳилаи гузариш бояд ки имтиёзҳо дода шавад ва баъд аз он аллакай барои рушди устувори онҳо ин як замима мегузорад. Яъне ҳамин зиёд кардани имтиёзҳоро ман дида метавонам. Аз як ҷиҳат мо мисол маърифати экологиро зиёд мекунем, ба онҳо мефаҳмонем, аз ҷиҳати дигар ҳатман нархи онро бояд ҳисоб кунем ки чӣ қадар қулай мешавад. Агар қулай набошад, бояд аз ягон фондҳои дигар яъне ин баргардонида шавад, ба онҳо имтиёзҳо дода шавад. Мисол худи анамин агар бо стратегияро агар баргардем, аз соли марҳилаи панҷуми он яъне 2035-37 чунин пешниҳод кардааст ки аллакай маблағгузориҳои гуногуне ки аз ҳисоби канданиҳои фоиданоку аз дигар ҷойҳо ҷамъоварӣ карда мешавад, барои имтиёз додан ба гузариши чунин системаҳо аллакай бояд ки равона карда шавад. Яъне дар бисёри давлатҳо ҳангоми насби системаҳое ки аз ҷиҳати экологӣ тозаанд, як қисми маблағгузорӣ аз ҷиҳати гӯем ки на аз буҷа
аз он фондҳое ки буҷа ҷамъоварӣ мекунад аз он фонд рӯйпӯш карда мешавад. Агар ин таҷҳизот $10,000 амрикоӣ бошад ва я $6,000 амрикоӣ, яъне $4,000 дигарро худи ҳамон фондҳо медиҳанд ки истеҳсолкунанда бояд ки аз ҳамон таҷҳизоти мисол аз ҷиҳати экологии тоза, аз ҷиҳати мисол рушди устувор ҷавобгӯ باید اون رو خریداری کند. برای همین مکانیزم‌های زیادی امتیاز کننده باید که دیده شود، نه به ضرر بودجه دولت، برعکس از حساب همون شرکت‌هایی که اساساً کندانی‌های فایده‌ناک رو آنها بهت ارزان یعنی کنده استفاده میبرند و به فروش میدن، باید از چنین شرکت‌ها باید که داده شود. مثال فوندهای اکولوژی، حساب ماشین‌هایی که مثال ضرر کلون میرسونند، حساب شرکت‌هایی که ضرر کلونی اکولوژی میرسونند، یعنی جمع‌آوری کرده شود. باید یک فوند باشد که بر رشد شرکت‌های خرد یک زمینه بگذارد. منصور در فرجامی подкаст имрӯза ман ба шумо арзи сипос мегӯям. дар ҳақиқат суҳбат кардем. ман худ шахсан маълумоти бештар гирифтам аз шумо. ташаккури зиёд. хуб мешуд муҳити зисти худро ҳифз намоем ва ба насли оянда сайёраи сабзро мерос гузорем. силсилаи подкастҳо бо дастгирии барномаи бонки аврупои таҷдид ва рушд машваратҳо барои тиҷорати хурд дар тоҷикистон омода шудааст. барнома аз ҷониби ҳукуматҳои швейтсария ва ҷопон тавассути фонди тиҷорати хурди баттер ки аз ҷониби италия, корея, люксембург, норвегия, ҳукумати швейтсария, шветсия, иёлоти муттаҳидаи амрико, фонди ҳамкории техникии тиҷоратии Тайвань маблағгузорӣ карда мешавад, дастгирӣ меёбад. ақидаҳои мусоҳибон метавонанд бо ақидаҳои донорон мувофиқат накунад. Бизнес-среда.